4 сол баъд мо шоҳиди рекордҳои ҷолиб дар ҷоми ҷаҳон мешавем. айни ҳол ҷоми ҷаҳон идома дорад ва мо интизори боз рӯйдодҳои ҷолиб ҳастем. новбаста аз ин рекордҳое ҳастанд ки шикастанашон ғайриимкон боқӣ мемонад. дӯстони азиз, имрӯз дар даври якашфинали ҷоми ҷаҳон охирин бозиҳо доир хоҳад шуд. Марокко бо Испания ва Португалия бошад бо Швейтсария рақобат хоҳад кард. ба фикри шумо кадом мунтахабҳо камёб мешаванд? тамошои ин ва дигар бозиҳои ҷоми ҷаҳонро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. 10 рекорди ҷоми ҷаҳон ки шикастан намешавад. якум, шумораи голҳо дар як мусобиқа. легендаи фаронса Юст Фонтейн рекорди 13 гол дар мусобиқа дар формати 1958 дорад. баъди ӯ танҳо Герт Мюллер наздик ба шикастани рекорд буд ва 10 гол дар соли 1970 зад. то ба ҳол касе чунин шумораи голҳоро дар як мусобиқа назадааст. мусобиқаи Қатар номаълум то ҳол. футболбозон бо 6 гол ҳам бутсии тиллоиро соҳиб шуда истодаанд. дуюм, чемпионӣ дар мусобиқа. пеле соҳиби рекорди аз ҳама ҷоизадортарин бозингар аст ва аниқ ки касе ба зудӣ онро такрор кардан наметавонад. футболбозон то 4 ҷоми ҷаҳон дар фаъолияташон бозӣ мекунанд, вале дар чанд соли охир ягон мунтахаб пайҳам он қадар ҷоизаро ба даст наовардааст. шикастани рекорди як тараф истада, то такрораш барои насли Пеп Сисасиска он қадар осон нахоҳад буд. агар Мбаппе имсол бо Фаронса қаҳрамониро ба даст орад, танҳо шонси баробар карданро ба даст меорад. фаромӯш накунед ки ӯ 23 сол дорад ва агар дар Қатар чемпион шавад, ин дуюмин ҷомаш мешавад. сеюм, ҷоизаи беҳтарин бозингар дар як мусобиқа. Месси соли 2014 4 маротиба ин ҷоизаро ба даст оварда рекорд гузошта буд. ӯ дар Бразилия 7 бозӣ ба майдон баромад, ки дар ҷоми ҷаҳон максимум ҳамин миқдор майдондорӣ мекунанд. хулоса дар 60% бозиҳои анҷомдода ӯ беҳтарин эътироф шуд. танҳо як кас шонси шикастани рекордро дорад, ки ин худи Месси мебошад. мебинем ки дар Қатар то куҷо муваффақ мешуда бошад. чорум, калонсонтарин бозингар. Эсим Элҳадари дарвозабони Мисрӣ соли 2018 ба Русия дар синни 45 солагӣ ва 161 рӯзагӣ рафта буд. ӯ аз ҳама калонсонтарин бозингар шуду то ҳол касеро мо намебинем ки ин рекордро такрор кунад. Златан Ибрагимовичи дар соли 2016 баромад карда низ наздик ба рекорди Элҳадари нест. панҷум, ҷавонтарин голзан дар финал. пеле таланте аст ки дар таърих номаш боқӣ мемонад. баъзе корҳои ӯро дар 3 насли футболӣ дидан мумкин. ӯ аллакай як бор дар навори мо ҷой дошт ва ин навбат низ рекорд ба ӯ тааллуқ дорад, ки ҷавонтарин голзан дар финал ба ҳисоб меравад. ӯ дар синни 17 солагию 249 рӯзагӣ соли 1958 ин корро карда буд. як то не, балки 2 гол заду Бразилияро қаҳрамони ҷоми ҷаҳон гардонид. наздик ба ин рекорд Мбаппе дар соли 2018 буд, ки 19 сол дошт. ба ҳамин хотир не нашуд. шашум, голи тезкор. соли 2002 бозингари Туркия Ҳакан Суку дар 10.8 сония гол ба дарвозаи Кореяи Ҷанубӣ зада буд. то ба ҳол ҳамон гол тезкортарин дар ҷоми ҷаҳон боқӣ мемонад. аҷибаш ҳамин ки вай ягона голи Ҳакан дар ҷоми ҷаҳон шуд. дар Қатар ҳам касе натавонист то ҳол ин корро кунад. ҳафтум, тезтарин голҳо. ин рекорд ба Тони Кросс ном бозингар тааллуқ дорад. шумо шояд фикр карда истодаед ки ӯ ин корро кай кард? албатта ки дар бозии муқобили Бразилия, ки бо ҳисоби 7-1 дар соли 2014 гузашта буд. бозингари Реал Мадрид дар 69 сония 2 гол зад. имрӯза бозиҳоро дида гуфта метавонем ки касе ин корро кардан наметавонад. ҳаштум, калонсонтарин голзан дар таърих. агар Златан имсол ҳам иштирок мекард, рекорди Роҷер Миллерро шикастан наметавонист. ҳамлагари камерунӣ аввалин калонсолтарин голзан дар ҷоми ҷаҳон соли 1990 шуда буд. ӯ дар синни 38 солагӣ ин корро кард. баъдан соли 1994 рекорди худро дар амрико шикаст. рекорди ӯро боварӣ дорем ки 4 соли оянда касе шикастан наметавонад. имсол калонсолтарин бозингар дарвозабони мексикои Алфредо Талавера буд, ки аллакай дар хонааш қарор дорад. нуҳум, шумораи мухлисон.
соли 1950 199854 мухлис ба маракана омада бозии Бразилия бо Уругвайро дар финал тамошо карда буданд. албатта ки шумораи зиёди мухлисон бразилӣ буданд, вале Бразилия бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрд. ягона чизе ки боқӣ монд ин рекорди зиёдтарин мухлисон дар ҷоми ҷаҳон шуд. масалан охирин финали ҷоми ҷаҳонро дар Русия гирем агар 78011 мухлис ҷамъ омаданд ки ними рекорди дар боло гуфта мебошад. даҳум шумораи кортҳои зард дар як бозӣ. якчанд рекорди то ҳол гуфтаамонро шояд дар оянда такрор кунанд, аммо инашро не. дар як бозӣ футболбоз максимум 2 корт гирифта метавонад. агар 2 шавад, бозиро тарк мекунад. ана соли 2006 кори аҷибе рух дод. бозингари хорватӣ Ҷосиф Симинич 3 корти зард гирифта майдонро тарк кард. албатта ки ин иштибоҳи калони довар буд, вале ба ҳар ҳол рекорде шуд ки касе дигар такрор кардан наметавонад. махсусан бо истифодаи вар ин кор амалӣ нашаванда боқӣ мемонад. кадом рекорд ба шумо писанд омад? дар комментария нависед ва то наворуҳои баъдӣ бо футбародарон бимонед.